ассалому алайкум дӯстони азиз тамошобинони ютуб канали мо Насим ТЖ. Мардуми сарбаланди Тоҷикистон ва мардуми ғариб, ҳама каса созен хубен шербачо ва апаву хоҳаро хушомадед ба канали мо. дӯстони азиз, имрӯза навор яъне ки беҳтарин навор шудагай. Касоне ки ягон чиз барои фурӯхтан ё ки реклама канда дошта бошед, мошин, хона, ягон техника, квартира, аппарат ё ки ягон замин доред, марҳамат дар WhatsApp 911 32 44 44 роҳӣ кунед дар ноҳои оянда хонаҳои шумо ё квартираҳои шуморо яъне ки реклама карда фурӯхта медиҳем. дӯстони азиз, рости гап қисми якуми хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбеда навор кардагӣ будем. Гуфтем агар ҳамаи яъне ки тамошобини хуб бигира, иншоалло қисми дуюмшам ба навор мегирем. Ина марҳамат шербачо ба хотири одамое ки хона харанд аз шаҳри Душанбе, ҳамин қадар ҳаракат кардем дӯстони азиз ки хонаҳои арзонша реклама кунем. хоб дӯстон, лайкҳоро бизанед, ба ҳаматон тамошои бо фаровонро хоҳон ҳастем. дӯстони азиз, мегузарем ба якумин эълони имрӯза. Хонаи фурӯшӣ аст. Бардоро қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб, маҳаллаи Синоҳ, яъне ки наздикии Хирмано гуфтагиай. 4 дар хона мебошад ва якта долон дорад. Гуфтагиай ки дӯстони азиз, гирду атрофаш маҳкам, масоҳати заминаш 6 сотиқ заминай, обу свет мушкилӣ нестай. нархи хонара дӯстони азиз 400 000 сомонӣ мега иваз карда мешавад ба ягон квартире ки аз шаҳри Кӯлоб бошад. 4 дар хона, якта долон, 6 сотиқ заминай. хоб наздикишда гуфтагия бардоро магазин, мактабу балниса хеле чизо дорад. яъне ки ҳама шароитҳои барои зиндагӣ кардан ҳастай. кухни, баня, ошхона, дегдонхона, ҳамаи чи гуфтагия ки ҳамаи чи дорад бардоро. оби свет мушкилӣ нест, ҳуҷҷатош 100%, нархи 400 000 сомонӣ. рақамҳо барои тамос номерҳои WhatsApp-аш мондагия, марҳамат дӯстон тариқи номерҳои WhatsApp-шон дар тамос шавед. ва дӯстони азиз, мегузарем ба дуюмин эълони имрӯза. хонаи фурӯшӣ мебошад, қарор дорад дар ноҳияи Восе, деҳаи Меҳробод. 4 дар хона, 6 сотиқ заминай. хоб гирду атрофаш бардоро маҳкамай, нархша 180 000 сомонӣ мегӯяд. хона бардоро бо хишти пухта сохта шудааст ва гуфтагия ки 200 шифр дорад барои кришаро часпондан, кришаро пӯшондан. аз 180 000 сомонӣ муомилаи хуб дорад. ноҳияи Восе, деҳаи Меҳробод. ва дӯстони азиз, соҳиби хона гуфтагия ки номи пешинаи ҳамин деҳа деҳаи Қурбоншаҳид будааст. гирду атрофаш маҳкам, ягон камбудӣ надорад, дар наздикияш обу свет ҳастай. документҳош ҳамаш 100%. нархаш 180 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. марҳамат тариқи номерҳои WhatsApp ва номерҳои дастишон дар тамос шавед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо аз ҳаматон хоҳиш мекунам ҳатман дар канал подписатсия кунед. рости гап 400 нафар дигар нарасида барои 100 000 шидан. хоб дӯстони азиз, инак мегузарем ба навори хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе. якумин эълонамон хонаи фурӯшӣ аст, қарор дорад дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбута. хона аз 2 дар хона иборат буда, 1.5 сотиқ заминай. гуфтагия ки ба ҳама чизу чорааш фурӯхта мешавад. ва дӯстони азиз, кондитсионер дорад гуфтагиай, холодильник, телевизор, хулоса якчанд қолинҳо, яъне ки дар инҷа места. нархша 500 000 сомонӣ мега, документҳош 100%, сарошна фурӯхта мешавад. гуфтагиай 500 000 сомонӣ, иншоалло ки боз муомилаи хуб дорад. марҳамат бардоро гирду атрофаш маҳкам, дар шаҳри Душанбе, маҳаллаи Гулбута, дар наздикияш мактаб, магазин, балниса, хулоса ҳамаи чиз дорад. дар рақамҳои ро экран буда 552 49 94 94 ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед. дӯстони азиз, 4 эълонамон хонаи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Рӯдакӣ, пеши мошинбозорда қарор дорад. хона бо хишти пухта сохта шудааст. 3 дар хона ва баняи дарун дорад.
2 сотиқ заминаи ҳуҷҷатош ҳамаш 100% падвал дорад гуфтагия дӯстони азиз. се тарафи хона маҳкамай, нархи хонара 235 000 сомониш мега. Бародарое ки аз ноҳияи рӯдакӣ хонахар бошед, марҳамат, бо нархи 235 та боз аз номи сомонаи мо Насим диҷей салом расонед, иншоалло ки арзони хуб мекунад гуфтагиай. Ва дар наздикии хона мактаб, магазин, балниса ҳам хеле чизо ҳастай дӯстони азиз. Нашоди оби светиш мушкилӣ нестай. Бародаро дар рақамҳои рӯи экран буда 988 93 92 99 қади номери ватсап ва дастӣ ҳардуш кор мекунад. Касоне ки дӯстони азиз хонахар бошед, марҳамат дар рақамҳои рӯи экран буда муроҷиат кунед. ва дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо яктаи лайка бизанед ва дар канал подписатсия кунед. Раҳмати калом барои дастгири беҳтарин донед ки мо иншоалло ки бо дастгири шумо ба 100 000 подписчикам скора мерасем. Агар бародаро ин навори хонаҳои фурӯшӣ аз шаҳри Душанбе маъқултон шида боша, дар комментария 500 плюс монед. Агар дӯстони азиз ҳамин комментария яъне ки 20 та 500 плюс биёяд, иншоалло ки навори қисми сеюмшам ба навор мегирем. Хуб дӯстони азиз, агар шумо чунин хонаҳои фурӯшӣ дошта бошед, марҳамат дар ватсапи мо 911 32 43 44 қади роҳи кинед. Дар навори оянда реклама карда хонаҳои шумо дар муддати кӯтоҳ фурӯхта медиҳем. خب دوستان عزیز، اینک میگذاریم به پنجمین خانه فروشی ما در نوار امروزه. خانه فروشی است قرار دارد در شهر دوشنبه، ناحیه فردوسی، در کوچه کماله، روپروی سیوم بازه از چهاردومه بالاتر گفتگی. سه در خانه می باشد باردارا، گرد و اطرافش محکم و مساحت زمینش 3 سوتق زمینه. نرخ خانه را 470,000 سومانش میگه. برای دوم آشنا گفتگی که بالاش منانی ریختگی تیاره. رقم‌های صاحبخانه 904 42 22 03 قدی به همین رقم‌ها زنگ بزنید و معلومات انیق‌ترشون از خود صاحبشون پرسان شوید. دوستان عزیز، میگذاریم به ششمین خانه فروشی ما در نوار امروزه. حولی فروشی است برادران گفتگی قرار دارد در شهر دوشنبه، ناحیه سینودا می باشد و 2 سوتق زمینه 3 در خانه. آب سفید پسته‌ای هست. تیوپلی پول دارد. دکومنتاش 100% خانه قرار دارد در شاینکی چینار گفتگی برادران. مرحمت، خانه را با دقت تماشا کنید. بهترین خانه است. ریمونت‌های زمانوی. نرخ خانه را 450,000 سومانش میگه. رقم‌ها برای تماس در اکرانشون مرحمت دوستان مراجعت کنید. و دوستان عزیز، لایک ها را بزنید. به خاطر مهنت ما از اون خواهش میکنم. انا هفتمین اعلانمون خانه فروشی میباشد. قرار دارد در شهر دوشنبه، ناحیه شاه منصور. خانه نیمی خانه را گفتگی فرم فروشیم برای زندگی کردن. همه شرایطش هست. سروش نفروشی در تریتوری یعنی که قراتگی انسانی میباشد. در خانه است و دوستان عزیز 3 سوتق زمین. نرخ خانه را 290,000 سومانش میگه. رقم ها برای تماس 917 33 99 66. دوستان عزیز، کسانی که از ناحیه شاه منصور خانه‌خوار باشد، گفتگی که در خانه 3 سوتق زمینه فروخته می شود، مرحمت مراجعت کنید. و دوستان عزیز، اینک اعلان نوبتیمون خانه فروشی است. قرار دارد در شهر دوشنبه، ناحیه فردوسی، محله پختکور، پیشی بالنیسا، یعنی که در نزدیکش گفتگی بالنیسا صدیق مکتب و پیش خانه را هست. مارشروتکای 45 و 56 میگذرد. 3 در خانه 2 اتاجه است. 2 سوتق زمینه. دوستان عزیز، نرخ خانه را 520,000 سومن میگه. آب سوید مشکلی نیست. حجت‌های خانه همش 100% و نرخ 520 کمترگی باز معامله دارد. در رقم‌های روی اکران دوستان عزیز، در رقم‌های 005 22 70 25 27 خدی مراجعت کنید و معلومات انیق‌ترشون از خودشون پرسان شوید.
марҳамат дӯстони азиз, мегузарем ба нӯҳумин эълонамон хонаи фурӯшӣ мебошад. қарор дорад дар ноҳияи рӯдакӣ. хона баъди роҳи пости 9 километр қарор дорад. аз роҳи калон то хонара 1 километр роҳ мебошад. алиша мешавад ба квартира қатъи 4 дар хона ва масоҳати заминаш 6 сотиқи замина. нархи хонара 200 000 сомонӣ мега. бардоро рақамҳо барои тамос 986 57 21 21 қади ба ҳамин рақамҳо муроҷиат кунед ва маълумоти аниқтарашон аз худашон дастрас кунед. дӯстони азиз, инаи номераи ватсаи мо ҳастанд. касоне ки ягон чиз барои фурӯхтан ё ки реклама кардан дошта бошед, мошин, хона, замин, ягон техника, квартира, метавонед дар ватсаи мо 911 32 44 44 суратҳои қатъи маълумотҳоро рӯй кунед. иншоалло ки дар оянда реклама карда хонаҳои шуморо фурӯхта медиҳем. лайкҳоро бизанед. раҳмат барои дастгиритон. ва дӯстони азиз, даҳумин эълонамон хонаи фурӯшӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино гуфтагиай. хоб дӯстони азиз, 8 сотиқ замин мебошад ва 4 дар хона ҳастай дар тарафҳои сари киштӣ вода гуфтагиай. свет об ҳастай, мушкилӣ нестай. хулоса дӯстони азиз, ягон камбудӣ надорад. нархша 450 000 сомониш мега. кухниву баняву ошхона, хулоса ҳама чиз дорад. бардоро дар рақамҳоро экран будан 935 06 1795 ба ҳамин рақамҳо занг бизанед ва маълумоти муфассалтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, ба хотири меҳнатҳои мо аз ҳаматон хоҳиш мекунам ҳатман дар канали мо подписатсия кунед ва лайкҳоро фаромӯш накунед. иншоалло ки дар ин канали Насим Диҷа ҳама рӯза аз нархи навои мошин, хона, замин бохабар мешавед. раҳмат барои дастгиритон. дӯстони азиз, 11-умин эълонамон квартираи фурӯшӣ ҳастай. қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. дукомната квартира, яъне ки духонага квартира фурӯхта мешавад. дар бинои навстройка дар 11-ум ошёна мебошад ва гуфтагие ки дом худаш 14 этажа ҳастай. дӯстони азиз, квадрати квартира 60 квадрати метр мебошад. адрес шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ, бозори ҷалҷами кӯҳна. дар назди хона балнисаи якум советский мебошад. масҷид, мактаб ҳаст. нархша 467 000 сомониш мега. боз иншоалло ки арзони хуб ҳам мешавад гуфтагиай. дӯстони азиз, дар рақамҳоро экран будан 937 21 10 11 ватсап дорад. тариқи ватсап муроҷиат кунед ва маълумоти пурра аниқтарашон аз худи соҳибашон пурсон шавед. дӯстони азиз, квартираи фурӯшӣ ҳастай ки қарор дорад дар шаҳри душанбе дар тарафҳои зарафшон мебошад. духонага квартира дар 11-ум этаж. 44 квадрати метр гуфтаги бардоро. кухни ва бания дорад. ҳуҷҷатхона, нархаш 410 000 сомонӣ фурӯхта мешавад. духонага квартира 44 квадрати метр. рақамҳои соҳибхона 931 87 87 37 ба ҳамин рақамҳо тавонед занг бизанед ва маълумот пурра аниқтарашон аз худашон пурсидан шавед. дӯстони азиз, ростига боли баъди ҳамин навор, яъне ки дар комментария менависанд ки ахир Насим Диҷа бениҳоят хонаҳо бениҳоят қимат ҳастанд. бардоро ва апа хоҳаро, моро ҳаракат кардем ки хонаҳои арзона ба навор бигирем, не ки ҳамин қадар кӯшиш кардем, талош кардем, ҳамин қадарша ёфтем. дӯстони азиз, ҳаракат мекунем дар навори оянда, иншоалло ки боз наворои навша пешкаш мекунем. дӯстони азиз, дигари эълонамон квартираи фурӯшӣ мебошад. қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи сино, яъне ки Маяковскида мебошад. якхонага квартира дар 2-ум этаж ҳастай. масоҳати квадраташ 30 квадрати метрай. калидори дароз дорад. дига ҳамаш даруния гуфтагиай. хона, ҳуҷҷатхона, душ, кухни ҳамаш ҳастай. документҳои хона ҳамаш 100% об, свет, отопление дорад гуфтагиай. нархша 310 000 сомониш мега бардоро.
яъне ки якхонага квартира дар дуюм этаж 30 квадратный метрай. рақамҳои соҳибхона 888 22 24 80 қади ба ҳамин рақамҳо метавонед дар тамос шавед. дӯстони азиз, эълони навбатимон квартираи фурӯшӣ ҳастад. қарор дорад дар шаҳри Душанбе дар тарафҳои Борпад мебошад. духонага квартира 48 квадратный метрай ва квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар 4 этаж. нарша 500 000 сомониш мега бордоро. марҳамат, дар наздикияш инахай боғчаи кӯдакон ҳастай ва мактабу магазин ҳам хеле чизо ҳастай. дӯстони азиз, ина ҳолати дарунша бинед. рақамҳои соҳибхона 984 84 65 65 ватсап дорад. тариқи ватсап метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, ин охирин эълон аст ки квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе 65 тарафҳои 65 микрорайон. якхонага квартира дар сеюм этаж, яъне ки якхонага ҳастай 47 квадратный метрай бародаро. ина марҳамат, яъне ки квадрати хона бениҳоят калон. нарша 375 000 сомониш мега. рақамҳои соҳибхона 960 47 47. ҳамин рақам метавонед муроҷиат кунед. дӯстони азиз, боқӣ сарбаланд бошед, дар паноҳи худо бошед. лайкҳоро бизанед. аз он хоҳиш мекунам ҳатман дар канал подписатсия кунед ва дар комментария аз куҷое ки хона замин дар кор набошад бинависед, ҳаракат мекунем, кофтаёта пешниҳод мегардонем. хуб дӯстони азиз, дар паноҳи Алло бошед. худованд меҳрабон нигаҳбон бошад. хайр, то видеои оянда зиндаву сарбаланд бошед.